муҳаммаҷони 6 солае ки ҳама ӯро месси садо мекунанд акнун бояд ҳар рӯз дар варзишгоҳ машқ кунад. ҳоло барои рафтан ба он ҷо омода мешавад. пеш дар кӯчааш он футбол мезад ва ҳамсоягон борҳо барои тирезаҳои шикастааш шикоят бурдаанд. ҳоло ҷои тамрину бозиаш майдони футболи варзишгоҳ аст. اینجا بازی میکنه با سر ما چند بارو همسایه رفت آمدن که اینا شکستی نه تریزا میزنه اینجا سرش میکردیم اینجا میدون چه داره خطیار دوستکاش میدون چه میروه همی ای گودکی که خیلی دو سالگی در شناخت تو در دستش تا حاضر بازی کرد. муҳаммаҷон ҳакимов мегӯяд аз 2 солагӣ футбол бозӣ мекард. ҳоло дар босе ӯро месси меноманд, вале худаш ҳаводори муҳаммад салоҳ ҳамлагари ливерпули англия аст. дар либосҳояш на рақами 10 балки 11-ро гузоштаанд. формаи муҳасаба дар танам боша, месси штрафной бизад, месси пеналти бизад, месси гол ки намтаре мегам. падари муҳаммаҷон дарвозабони дастаи футболи ҳулбуки ноҳияи восе аст. ӯ мегӯяд ки ҳеҷ гоҳ ният надошт ки фарзандаш футболбоз шавад, аммо ҳамеша ӯро ба тамошои футбол мебурдааст. акнун падар мегӯяд ки тасмими фарзандаш ҷиддист ва дигар аз роҳаш намегардонад. ҳисоби меҳри худаш, ҳисоби ҳамин ҳаракатҳое ки худаш дошт, мақсад ки мара ба вавҷ оварда, ма бурдам мақсад ки дар дастаҳои махсуси тамринӣ мондамаш, мақсад ки машқи тамринша чиз карда пеш бурд. муҳаммаҷон пеш аз ҳар бозии дастаҳои футбол дар майдони варзишгоҳ худнамоӣ мекунад. ин ҳолатро бисёриҳо дида ӯро ба навор гирифта дар шабакаҳои иҷтимоӣ месси тоҷик гуфта пахш кардаанд. бинандаҳои навор дар шаҳрҳо навиштаанд ки ӯ футболисти ояндадор аст. сабаби месси унвон гирифтани ӯро мураббияш ба пои чап бозӣ кардани ӯ медонад. пои чапш хатиранги месси бисёр бозӣ мекунад. аммо дриблингҳои мессиро бисёр истифода мебара. баъдам баличкошам қилиш мегам. акнун навори бозии муҳаммаҷони 6 сола дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо номи месси хурдакаки тоҷик бештар чарх мезанад. дар ин шабакаҳо ҳам муҳаммаҷон ҳаводорони худро дорад. баъди пахши наворҳояш дар шабакаҳои иҷтимоӣ масъулини дастаи равшани кулоб ба суроғаш омадаанд. ҳоло масъулини ин даста муҳаммаҷонро сарпарастӣ мекунанд. қасд доранд барои таҳсил ба академияи футбол равонаш кунанд. аз ояндаи ӯ умеди зиёд доранд.